салом алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. перевод ба банки эсхата 1000 рубл 155 сомон, $100 1240 сомон. перевод ба картаи Спетамин банк 1000 рубл 155 сомон, $100 бошад 1220 сомон. душанбе сити 1000 рубл 155 сомон. бисёриҳо мегӯянд ки 150 аз банк гирифта истодаанд. Орион банк 1000 рубл 154 сомон. перевод ба картаи Амонатбанк 1000 рубл 153 сомон, $100 бошад 1248 сомон. интиқоли маблағ Алиф банк 1000 рубл 155 сомон, $100 бошад 1235 сомон. аз худи приложение осон агар сум ба Тоҷикистон равод кунед 155 сомон мегзарад дар картаи Амонатбанк. моҳи шарифи рамазон муборак бошад. дӯстони азиз, кадоме ки дар канали мо меҳмон аст обязательно обуна шавед ва фикротона дар комментария бинависонед. лайкҳоро пахш кунед ки то бародарои дигар ҳам бубинанд.